Хатлон ана мегузун дангарачо қати клубиоку проблема мекунам гуфта тарафиёра гирифта. Чарти. Бабаҷон. салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғафз кардан мехоҳед ё ин ки дар бадани шумо сафедшавии пӯст ба назар мерасад, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз софсавдо кӯмак мекунанд. доставка дар Москва ва дигар шаҳрҳои Россия ҳатто ба Тоҷикистон бурда мерасонанд. телефонҳо дар рӯи экран. мо интизори занги шумо. Салом алейкум тамошобинон ва подписчикони канали Тоқӣ. Нашри навбатии барномаи Токи Тоқиай ва меҳмони имрӯзаи мо чӣ хеле ки шумо дидестен шайхи тоҷик акаи Ҷамолиддин хуш омада яка дар барномаи мо. Хушбахуш. Салом алейкум. Хайна ба. ки даъвати моро пазируфтеу ба барнома ҳузур шудед. Ай қоидаҳои барнома хотиррасон ё хотиррасон кунем я бо дигар барои шумо. Хотиррасон нестем, мехоҳем мегуфте зур мешид. Бози Токи Тоқӣ якм раунд 5 савол иборат ае ки иштирокиш маҷбурия, яъне ҳар як саволи ҷавобдаи шумо 10 сомон бурд мекунем. Дар ҳолати ҷавоб надан шуморо як бор хотиррасон мекунем ба тамошобино ва ҳамаи ки ҳамин навбора нигоҳ доранд. Акай Ҷамолиддин пешаи барнома моро хабардор кард ки ман ай ток беҳад сахт метарсам ва реаксияи акам ба токам хеле хуб ай бигем хато намекунем. Хоса қоидаҳо шиносанд, фаҳмон? Қоидаҳоро бугу мана баъди ток задани дугу. Дунёро гу ҳама чи ҳаётум ромад. Иштирокчӣ дар бораи ток фикр мекунам. Ман хулоса ҳоз ман якм савола метавам. Дар ҳолате ки дар саволи мо дуруст ҷавоб додем, шумо 10 сомон бурд мекунед. Дар ҳолате ки нодуруст ҷавоб додем, шуморо як бор ток мезанем мо. ҳамихе якм раунд 5 савола. Яда бор простит кине намеша мақсад чашм куше. Тонем яда бор зиёдтӣ мезанем. Зиёдтӣ назан як бор. Хуб, берем саволи якм. Кадом моҳ, яъне 12 моҳ, кадом моҳ 28 рӯз дорад? Савол мантиқияй, хуб фикр кунед ва ҷавобша бидем. Моҳи феврал. Як бори дигар савола такрор мекунам. Кадом моҳ ай 28 рӯз иборат аст? Моҳи феврал. ҷавоби шумо моҳи феврал. Бале. Мутаассифона як бор шуморо ба ток шинос мекунам. Феврал оғи. Савол мантиқӣ аст. Ман гуфтам ки кадом моҳ 28 рӯз дорад? 12 моҳе ки дар як сол ҳаст, ҳамаш 28 рӯза доранд. Просто феврал 28. Ты хеле меҳрубон нагӯғи мара кадават када фрё накун. Ин савол ҳамин аст. Оғи баъди ток задани ту медони дунё ҳаётум рома. Фамилияи мо чисто. Ҳоли ма диҷа ку ман хона рафта метавам ёне баъди ток задани ту. Мен санахаҷдани ма гум кадмуше. Берем саволи дуюм. Саволи дуюм. Зодаи куҷои нака пешакӣ мегӯфтем? Зодаи Девонахона. Райони Рудакӣ, бале. Хуб, ай таърих мактаба чӣ хел хондаген? Таъриха чӣ хел хондаген? Дар вақтш соз мехондам о. Беҳтарин буд. Ай давраҳои мактабӣ. Тари ток задан мегирӣ гу ҳамин будакишам ҳаёт мебурояд. Мерем саволи дуюм. Соли шӯриши восе. Соли шӯриши восе 1888. Чӣ хеле ки хитон гуфте давраи мактабиро ва фани таъриха хуб хонда будем ва дар ёдтон монда буде. ҷавоби шумо қабул аст. Шӯриши восе соли дар ҳақиқатан соли 1888 шудагӣ ва шуморо табрик мекунем ба якм 10 сомонаи бурдтон ай барномаи мо. 10 сомони ту баличинара намешавад. Мӯи сар прическош али чӣ деста? Саволи сеюм ва умед мақсад пешай савола додам. Акай Ҷамолиддин ё шайх ба пул чӣ хел рафту омад дорем? Мисол ҳами пули майдаи кисатон чанд сумай? Аки пуламаш пулай? Ҳамаш пулай. О. ҳамин чӣ хеле ки пули калона ҳамон хел пули майда ҳам аста. Мақсад пул ҳамин мисол саволи хелака ҳамин дар давоми рӯз ба пул бисёр саркор мегирем.
мақсад раҳпулин дроз мекунӣ. Бале, бале. Ягон чи мехарӣ. Ҳамин пула аҳамият медиҳед вақте ки шумо пул катсӣ ягон аҳамияти ҷиддӣ дорем ба пул. Имина чижда? В общем, умуман пул да. Ном насабое ки ҳам одамое ки суратош ҳастанд? Не ки. Ҳамин барои аҳамият назар кунед ки барои ки сеюм саволи мо ҳамине ки дар 10 сомона акси ки тасвир ёфтааст. Расом мекунем ки ҳамун одаме ки дар 10 сомона нафаре ки дар 10 сомона тасвир ёфтага ҳамун ваям шайх мегуфтанд. Шайх мегӯянд ба то ҳозира ҳамун ба номи шумо як камтар алоқамандӣ ҳам дорад. бовар мекунем ки дар Кӯлоб ба номи ҳамин нафар як мақбара сохтагам ва зиёратгоҳи мардумам шидагиай. Мирсаид Али Ҳамадонӣ. Офарин. Субҳаналлоҳ, хайрате очор. Табрик мекунем шумо. Раҳмат. Сомон шиде дар барномаи мо. Мегзарем ба саволи чорум. 20 сомон интизор тана меша. Хайтан ша. Чоруми раунди якуми барномаи тоқӣ. Вилояти калонтарини Ҷумҳурии Тоҷикистон. Саволи осонтарин ин дар барномаи имрӯзаи мо маҳсуб мекунем. Вилояти Хатлон. Шайх нодуруст ҷавоб дод. Бас ду бор зади. Ман чем? Саволи панҷуми. Савол тамон. ин хаток задест ку. Ман мерафтам ягон банк мезадам ку. Лучи даток мешиштам. Захира бисёр буд. Чо барои 20 сомон ин қадар ток зад. Савол ҳамин буд ки савол вилояти калонтарини Ҷумҳурии Тоҷикистон, вилояти калонтарини Ҷумҳурии Тоҷикистон, вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон мебошад. Ва гуфтам амузу бугум агар Хатлон ана мегузам дангарачо қати клубиё ку проблема мекунам гуфта тарафиёра гирифта. Қабулай мезгарем ба саволи панҷуми раунди якум, саволи охирон. Савол ҳамхелае ки ғарб ба кадом вилояти Ҷумҳурии Тоҷикистон дохил мешавад? Ман намедонам ира кадом донишмандо ира вилоята дохил кардаю. Ҳозира замона да вилоята дохил намешавад. ноҳияи тобеи марказае. Як ҷавон ташаккур, ҷавоб дурустай ва табрик мекунем шуморо. Шумо соҳиби 30 сомон шида. Як раунди мо дар ҳамагӣ дар ду савол нотуғри ҷавоб додед. Ҷавоби шумо қабулай. Мақсад ғарб ноҳияи тобеи марказае. ин саволи нодуруст буд ва ин санҷиши мо иштирокчӣ буд. Хулас якум раунди мо ба охир ҳастем ва мувофиқи қоида агар хоҳишманд бошед раунди дуюмда гузарем ва агар гӯе ки ба ҳами ба тамом тарсидам намехоҳам дига. Мақсад рекорд ози 3 раунд аст. Рекорда шахер задагидан. Рекорди шуморо намедонам. Рӯи мара дести арақ неста, не ки ай дига ҷо кам арақ рехтеста. Ай ба номи аҳли чӣ хали меган сёмишни группа шумо хоҳиш мекунем ки як раунди дига кати мо бозӣ кунед. Ақаллан як. Охи ман ин савол ҷавоб дода метонистам ку бародари азиз. Ман мерафтам поличудес бозӣ мекардам. Суви калон. 5 савол 3 савол ҷавоб додед. 70% саволда ҷавоб додед шумо. Хеле хуба. Ягон касоли ай навид бафтима. Барои ёрдами канали мо силкаи зери видео будада медурем регистратсия мекунем. Бонус то 1400 рубл. И барои моро пешравӣ мешава аз шумо дастгирӣ. Зинда бошед. Мезгарем ба қисми дуюм. Майли. Саломат боше бозӣ мекунем. Саволи якуми раунди дуюм. Саволи камтар душвортарай, чуноне ки раунди дуюм шуд. Секунҷаи Бермудӣ, яъне Бермудский треугольник дар кадом баҳр ҷойгир мебошад? Неки ман обозира нағз намебинам. Ман хеле канал фанал тариқати саркор надорам. Неки баҳро қатиам Задеста боша ҷавоби дуруст
ҷавоби савол ҳамин ки секунҷаи бермудӣ дар баҳри атлантикӣ ҷойгир мебошад. Як бор дига барои шумо ва тамошобинони мо Атлантика дар ҷои клуб дар гарм дар Ленск дар киҷои вайхдаш. хартаи ҷавон ҳамин бирӯ шумо доштем акай ҷавон шин. Мегзарем ба саволи дуюми раунди дуюм. Саволи дуюм ҳам аҷоиб ай. Ҷой боша нате. Пингвинҳо, пингвин ҳам медонӣ чаро? Ҳа медонам. Ба кадом синф дохил мешавад? Яъне ҳайвонай вай, моҳияй, паррандай, хазандай, дарандай. Пингвин. Рӯзи хати ҷавоб те мешавад? Морской продукт мешавад ку? Морской да дохил мешавад. Не, вай баҳрдай ҷошон асос лай баҳрда зиндагӣ мекунад. Ина гӯшт аста, ихтисолот, ҳайвона. Бу аста мори продукт. Мақсад вай шумо ки вай баҳрда зиндагӣ мекардаги чиза, О. не ки ба кадом синф дохил саволам кардае ки ба синфи киҳо дохил мешавад. Яъне ҳайвонай вай хазандай ё ки ҳам гуфти шумо. Не, то ози саволро бите. Ҳайвон давай точно дохил намешавад. Баъд гуфтам бигӣ? Баъди ток задан дику. Пачм кун. Баҳрияй, ҳамун намояндаи ваёи баҳрияй, ё паррандай, ё хазандай. Баҳрия. Баҳрияй. Баҳрӣ. Хуб, ҷавоби шуморо қабул мекунем, вале мегӯем ки мутаассифона нодуруст. Чора. Хуб, ҷавоби саволи мо ҳамин буд ки пингвин ба синфи паррандаҳо дохил мешавад. Яъне паррандаҳо. Чиқар парранда да дохил мешавад? Кадом маълимат маълим ки? Саволи сеюми раунди дуюм ака. Савол ба фикрам дахилат ганда маъқул мешавад. Оз я дақиқа бе. Вай дадри об боша. Парранда чиқар вай парранда да дохил мешавад? Вай напара. Биологои ҷаҳон ҳам хебая парранда қайд кардиям. Вай биолог вақте ки нависада пиём дагя. Банг задагя чи. Гап нест акай шайх. Охир вай нахуд мори продукт вай чизе ки марзкур. Ба худат наздик мақсад як шиштагӣ да мисол акаи ягон вай нест телосложени мега ки мақсад паҳлавон шакли да мақсад Паҳлони сар дег правильно. сари дег ҳам я шиштагӣ да мисол чанд порс оша хӯрда метавони ака. Ака шидагие ки лали смотря чи хеле айда. Гап надорам. Ман севним порс ман пастайн ош мехӯрам, нағз мебинам. Ай тамоми чизи озуқавори авхотай ку ман оша нағз мебинам тамом. Оша то севним лагани ки ҳами наврӯзиёда метаку то севним ман худам тоқа хӯрдагиам. Барои ҳами пешакӣ савол дадем ки мақсад лаган рол бозӣ мекардай. Мақсад гап дар бораи тухм меравад. Мо тухми мирға дар назар дорем. Шумо баъд савол нашавад ки тухми мирғ буд ё индук. Савол дар шиками холӣ чанд тухм хӯрда мешавад? Шиками холӣ дайкон чанд тухм хӯрда? Смотря зависит ай одама. Мақсад ина савол шумо да. Як бор дига хотиррасон мекунем ки савол мантиқӣ хуб фикр кунем. Охи и хеле айда. Охи одамизод. Умуман одамизод. Тоқа шумо не умуман одамизод. Чизе ки ман хӯрдагим бугум тухма. Шиками холида. Нами шиками холида завтрак да. Даврои ки машқ мекардам ку 24-23 та мехӯрдам. Бе ягон дурӯғ. Де да Москва. 100% қабул ай. Мақсад ҷавоб. И аки шумо да не умуман дар шиками холӣ чанд тухми жарин ё ки хо. Душондагӣ. Ҳа, душондагӣ. Дар шиками холӣ? Якта. Хуб, ҷавоби шуморо мо қабул дорем ва табрик мекунем. Шумо соҳиби 10 сомон шуде дар раунди дуюм, умуман соҳиби 30 сомон шуде. Ба тамошобинон мефаҳмонем чи ба якта мақсад баъде ки яктара мехӯри уже шикамат холӣ нест. Уже ҳам якта дар дарини шикамтай. Баъд дигарош уже шиками холӣ дар нестай. Ба ҳар ҳол ҷавоби шумо қабул ай. Мегзарем ба саволи чоруми раунди дуюм. Дар Москва мо видеотонро медиҳем, дар хориҷа бисёре Дубайдаву дигар ҷода
ё ки вай набудем дубайда просто ҳам формо кати дубай просто гап ман дубай даг нестам не формото намедем гуфтем дубай дем хай форма да тоҷисто москва да будем нохтем ман савол ҳама хелае ки дар москва чанд аэропорт мавҷуд аст дар москва худаш москва да россияда тока москвада номбар кан дар пура не просто числоша биген ҷавоб қабул аст метавонем номбар кунем банки номбар када ҳисоб када уже хитом мефаҳмем ҳамеша ки ҳамақа ток задасти ин саволо қина барои ҳамагаса банка зане ток давшин бе иха фикр кил мешава чорта як бори дигар шуморо бо табрик мекунем ба ҷавоби дуруст додатон ки ҳамасма аниқ ва дар ҳақиқат чор аэропорти калон мавҷудад ва дар раунди дуюм бозам шумо соҳиби 20 сомон мешавед умуман дар ду раунд шумо 40 сомон бурд карде ва мегзарем ба саволи охирони раунди дуюм кино чӣ хел нигоҳ мекунӣ акайша чанд сомози пули ма шид 40 сомон шид саид буда саид буда номад гӯш куда чашми рости ма хира шидест Шерлок Холмс ки буд Шерлок Холмс ки буд я чӣ пурсам алес кираме ёна ки ҷоя ту мара дон жуа бугу қадами қурбон бугу ӯро ман нашиносам мақсад ман метавонам гуфта Шерлок Холмс кияй вале мутаассифона пешай гуфтан ки Шерлок Холмс кияй ман бояд шарти ҷойни то дазади чор кашол буд ҷамъ шид Шерлок Холмс ака ин мифический персонажа ва нависандаи англисе ки Шерлок Холмс насон мегӯяд вай типа як детектива ҳамин муфаттишее ки ягон ҷиноят дар ӯ ба ҷо намешид ва мо любой ҷавоби шуморо қабул мекардем агар мегуфтӣ ки актёра ё қаҳрамони киноҳоа лекин мутаассифона худат шинос набуда ина шиносат кардем ба ҳамин хай ту муфаттиш буда меги мана муфаттишои тоҷикистон набугу хи ман дар дигар давлатҳо чӣ кор дорам хуб дар раунди сеюм хоҳиш иштирок дорем ё басай ҳамиш бас нест бас саи бовар ки қаток задид ба ҳар ҳол ба миннатдории худмонам ба шумо мерасонем ака ки миннатдорӣ чӣ мерасонӣ ки ҳама маиб шида човар анави як лаҳзаи қизиқии зиндагӣ ами барнома хиёл мекунем қизиқтарин барномаи то имрӯза панҷум барнома бошад ҳама қизиқ ҳами гузашт як бори дигар раҳмат барои омадан саломат боше иштирок кардан ва оиди барномаи мо чӣ гуфтанем оиди барномаи шумо чӣ гуфтанем барномаатон беҳад зуру не ки одамои слайм боша наёре ки ранги ма чашмаш хира меша боше не ки иштирок куне максимал позитивни меше иштирок куне ӯ қам набуда хай омӯхта меша ҳама чида омӯхта меша одамои хай алматур даштестан омӯхта шидестан мақсад ки идам омӯхта меше хотиррасон мекунем ки акаи шайх ҷамолдин дар ютуб канали хича дора ки ҳозир анҷам мебурад дӯстдорони вайн ва ҳар хел барномаҳои ҳамахалӣ ба монанд ба барномаи мо шӯхиангез дуроен подписатсия кунен ва айнаворҳои наву ҷолиби шайх ҷамолдин хабардор бошед хулоса зиндаву саломат бошед дӯстони азиз то барномаҳои оянда хайр то боздид